бояд ҳама ором шаванд. Ин аллакай шӯхӣ нест. Ин аллакай шармандагӣ аст. бародарон ва хоҳарони ман, ин санҷиш аст. ҳамааш ҳамин. моро санҷиш карда Аллоҳ моҳияти аслии моро ошкор мекунад. озмоишҳо нишон медиҳанд ки то чӣ қадар мо қавием дар имонамон, дар принсипу арзишҳоямон. ва мутаассифона мо ин озмоишҳоро хуб нагузашта истодаем. танҳо нигоҳ кунед ба одамон дар мағозаҳо. ин ку девонагарӣ аст. мо чӣ кор мекунем? дар ин ҳолат мо бояд ба Аллоҳ муроҷиат кунем, бештар аз оне ки пеш мекардем. мо бояд худро аз тарафи беҳтаринамон нишон диҳем. дар хислатҳоямон, дар сабрамон, дар сифатамон. бародарону хоҳарони ман, ин вақти ҳадя кардан аст, ғамхорӣ кардан аст, манфиатҳои дигаронро аз манфиати худу оилаамон боло гузоштан аст. ин аст дини ҳаққӣ. инҳо ҳастанд арзишҳои ҳаққии ислом. аз вирус натарсед, аз Аллоҳ тарсед. Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: ва ҳар ки аз Худо битарсид, барои ӯ роҳе барои берун шудан қарор хоҳад дод ва аз ҷое ки гумонашро надорад рӯзиаш медиҳад. кани боварии мо ба Аллоҳ, кани таваккали мо ба Аллоҳ. Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: ва ҳар ки ба Аллоҳ таваккал кунад, Аллоҳ ӯро кофист. ба вай Аллоҳ басанда аст. ва чӣ мешавад агар хӯрокаи ту дар як ҳафта тамом шавад? Кӣ туро саробон мешавад? мо ку ба Аллоҳ боварӣ дорем. ва раҳмати Аллоҳ ба кӣ нозил мешавад? ба касе ки хайр кунад. вақте ки тавоно ба нотавон ғамхорӣ мекунад, сарватманд ба камбизоат, на он вақте ки ҳар кас барои худ. одамон бошанд дар бадбахтии мардум пул кор мекунанд. бизнесменҳо бо истифода аз ин фурсат яке пайи дигар нархҳоро мебардоранд. ин аз чӣ дарак медиҳад? Ту фикр мекунӣ ки ин вирус ин хел бад аст? дар бораи ин бемории даҳшатноки сиёҳ ки дар дили мост чӣ гуфтан мумкин аст? меҳрубонии мо куҷост? пас лутфан бародарон ва хоҳарони ман, имрӯз мо бояд бо ҳам муттаҳид бошем, бештар аз оне ки пеш будем. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: имонатон комил мешавад ҳамон вақте ки чизе ки ба худатон мехоҳед ба бародаратон низ хоҳед. ва имрӯз вақти он аст ки ин чизро нишон диҳем. манфиатҳои дигаронро аз манфиати худ боло гузоштан аст. ана ин аст дин. ана ин чиз қаноатмандӣ ва раҳмати Аллоҳро ба вуҷуд меорад, на худпарастӣ. мо бо шумо бояд муттаҳид бошем. мо бояд ин вирусро, мегӯянд ку барзаговро аз шохҳояш доштанд, ана ин вирусро мо бояд аз шохҳояш дорем. ва ягона роҳи ин корро кардан, ин бозгашт ба сӯи Аллоҳ аст. танҳо ҳамин хел. нигоҳ кунед ки Аллоҳ чӣ хел қудрату тавоноиашро нишон дода истодааст. тариқи як вирус тамоми ҷаҳон фалаж шудааст. акнун мо бояд ҳарчи бештар фармонбардорӣ кунем. агар мо аз Аллоҳ метарсидем ҳамон гунае ки аз вирус метарсем, Аллоҳу акбар, он гоҳ бисёр чизо тағйир меёфт. мо бояд Аллоҳро итоат кунем. бародарону хоҳарони ман, тавба кунем, бахшиш пурсем аз Аллоҳи азза ва ҷалла. мо бояд баргардем ба арзишҳои ибтидоии худ, ҷаҳонбинии худ, хайрхоҳии худ, манфиатҳои дигаронро аз манфиати худ боло гузорем. ана дин. ва дар охир, ин қарзи ҳар яки мост ки дар атрофи худ оромиро барпо кунем, муътадилиро, ҳамоҳангӣ дар ҷамъият. Аллоҳ медонад ки чӣ қадар ин чиз ба мо лозим аст. пас бародарон ва хоҳарони ман, ҳар он чӣ ки шумо ба телефон бо дигарон равон мекунед, шумо ҷавобгаред дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. одамон чизеро равон мекунанду намедонанд ки ин чиз саҳеҳ аст ё не. нодониста аз оне ки ин чиз аз куҷо омад, ҳамин хел бе ягон фикру мулоҳиза равон мекунанд. ва во ин чиз парешонию сарсониро зиёд мекунанд. Аллоҳ амр кард ки маълумоте ки мо ба даст меорем тафтиш кунем ва агар саҳеҳ бошад, он гоҳ паҳн кунем. ин дар вақтҳои беҳтарин Аллоҳ амр карда буд. аммо имрӯз шӯхиҳо, бозиҳо, ҳатто агар ин чиз ёновар ҳам набошад, равон накун инро. илтимос, бофаҳмтар бошед. он чизе ки ба ту шӯхӣ метобад дар хонаи ту, дар нобайни ҷураҳои ту, ин чиз метавонад зиндагии касеро мушкил кунад. мо набояд чизеро мушкил кунем. аз Аллоҳ хоҳиш мекунам ки ба мо оромию суботе ки ба вай ниёз дорем диҳад ва гузорад ки мо аз ин озмоишҳо гузарем, то ӯ аз мо розӣ бошад, то ки дар ин озмоишҳо мо сифатҳои беҳтарини худро нишон диҳем, на бадтаринамонро.